дар интернет видеоҳои низомиёни тоҷик дар рӯзҳои муноқишаҳои ахир дар марз бо Қирғизистон пайдо шуда истоданд. дар як видео афсарони воҳидҳои вижаи вазорати корҳои дохила таҳти фармондеҳи генерал Хуршед Муҳаммадзода, сардори раёсати воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон, ки воҳидҳои махсус чун Омон, Собр ва спецназ дар ихтиёри уст, дида мешаванд. онҳо дар ҳоле тасвир шуданд, ки дар даромадгоҳи деҳаи мақсади Қирғизистон бо мошинҳои зирепӯш БТР, ҷипҳои ба рӯи бомашон пуломёту дигар силоҳҳои вазнӣ насб шуда савор мешаванд. дар видеои дигаре генерал Шоҳискандаров, собиқ фармондеҳи нирӯҳои мухолифин, ки ҳоло сардори шӯъбаи милисияи шаҳри Бӯстон аст, ҳамроҳи одамони мусаллаҳаш дар дохили чархболи низомӣ сабт шуданд. дар як видеои дигар дида мешавад, ки низомиҳои тоҷик мавқеъҳои Қирғизистонро аз дохили чархбол тирборон мекунанд. нашрияи қирғизии Вечерний Бишкек менависад, ки ҳам нирӯҳои вижаи Тоҷикистон таҳти фармондеҳи генерал Муҳаммадзода Хуршед Иззатуллоҳ дар даромадгоҳи деҳаи мақсад сабт шуданд ва ҳам аз чархбол низ ҳамин деҳаро тирборон карда буданд. ин нашрия менависад, ки дар рӯзи аввали муноқишаи ахир дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон аз ҳама қурбонии бештарро ҳамин деҳаи мақсад дод. Вечерний Бишкек бо истиснод ба ин видеоҳо аз ҷониби корбарони тоҷик нашр шуда ҳамчунин иддао кардааст, ки гӯё ҷониби Тоҷикистон дар муноқишаи ахир аз зархаридҳо истифода бурдааст. манзури нашрия аз зархаридҳо рӯшан нест, чунки нирӯҳо таҳти фармондеҳи генерал Муҳаммадзода на зархарид, балки воҳидҳои вижаи тобеи вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон мебошанд. генерал Шоҳискандаров аз афроди ӯ ҳам расман дар сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон кор мекунанд. дар интернет видеоҳои дигар ҳам нашр шуданд, ки чӣ гуна сокинони Исфара бо арзи сипос барои Шоҳискандаров ва афроди ӯ зиёфати ифтор оростаанд. аксе ҳам нашр шуд, ки Бахтиёр Лангариев, як намояндаи сулолаи як замон дар кӯлоҳ пурнуфузи Лангариевҳоро дар Исфара намоиш медиҳад. дар бораи ин ки оё дар ҷараёни муноқишаи ахири марзӣ дар таъмини бартарии ҷониби Тоҷикистон кӣ нақши асосӣ бозӣ кард, гуфтаҳо зиёданд. мақомоти Тоҷикистон дар ин бора изҳори назар намекунад, вале сокинон аз сари вақт ба маҳаллаи муноқиша расидани одамони Шоҳискандар бо муҷоҳидини собиқаш генерал Муҳаммадзода бо нирӯҳои алфа арф мезананд. вале худи Хуршед Муҳаммадзода дар мусоҳибааш бо хабарнигори Азия Плюс Мерангез Турсунзода дар Исфара гуфта буд, ки нирӯҳои алфа замоне ба маҳаллаи муноқиша расиданд, ки байни тарафҳо аллакай оташбаст эълон шуда буд. сабаби камтар будан талафот аз ҷониби Тоҷикистон генерал Муҳаммадзода ба он рабт дод, ки ҷониби Тоҷикистон дар оли мудофиа қарор дошт, на ҳуҷум. Қирғизистон дар бораи кушта шудани 36 шаҳрвандаш ва захмӣ шудани беш аз 150 тани дигар хабар додааст. ҷониби Тоҷикистон кушта шудани 19 нафар ва ҷароҳат бардоштани 87 шаҳрванди дигарашро тасдиқ кард.